ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо аз корвон тарафи пажарка ноливой дарвоза дуюм ряд охиронош контейнерҳои охирона бинед, тақрибан 12-20 контейнер да ҳамхел вай мефурӯшанд. аз ду тараф ҳамхел материалҳои курткаворӣ, костюму, анами кардигану, киртавори, анамхел материалҳоро мефурӯшанд аз қабили кожаный, вилвет ва дигару дигар. марҳамат тамошо кунед. ин хоҳиши подписчикҳо буд ки ҳамин чизоро ба навор гирифта нишон тиҳед. иҷада медонед анами аднатониё ё резинкашай ҳар хелай аз 20 сомон сар меша нархш. иҷада замшояй замшо аз 30 сомон сар мешавад нархи 1 метрш то 35-40 сомона. якчанд дукона ма дуромада дидам, ба навор гирифтам. ино доставка надоранд дӯстони азиз. хостум барои шумо нишон диҳам, барои он шахсоне ки мехост ки ҳами нархи навоша фаҳма. анами навора барои ҳамино тайёр кардаги ҳастам. ана бо ҳаст дӯстони азиз, анамхе вилвет аз 30 сомон сар мешида 1 метрш то 45 сомона. аз ҳама хушрӯш 45 сомон будай дар ҳами бозор, дар анамин ряд. марҳамат, и пешина бозори хитой бозор буд. агар касе дар хотир дошта боша, аравай бозора ҳозир анами дуюм ряди ноливой дарвоза овардагӣ ҳастанд. охироноша бинед. саршавии ряда анами дуюм ряда саршавишда чиай материалҳои арусия хеле чизои қиматияй. баъд охиришда меоед анами хел материалҳои жимпирворию, куртаворию, курткаворӣ хеле чизоро мебинед. ина и вилветоям фасонай хеле ки гуфтам вилвет чизаш метрш аз анами 30 сомон сар мешавад то 45 сомона. ина рангҳои бисёр ҳам хушрӯ доранд. дар инҷа мелки полоска дора, полоскаҳои калон дора. хулас ки бо худи шумо ки омадед метавонед бинед. ина инам дошт бо нав буромадай. ҳозир бовар кунед, ами бозора ма нав гаштам, бисёр анами чизои киртои тайёре ки ҳаст аз аминҷаи материалош. ана курткавориҳо ҳастай дӯстони азиз. 1 метри и курткаворӣ ҳар хелай 70 сом 80 сомон. баъд бо бевайш 50 сомон бе астаракш. ӯ саршавӣ ки ҳозир дидед курткавориҳора, ино дохилшонда астарак дига намедӯзи. худаш ҳамихе мехборен астарак доранд. ина марҳамат рангошон ва ёшон хучон. баъд анаи материалҳо, ҳамин материалҳо дӯстони азиз чи ангорка меган, ҳамин намуд ангорка. ҳозир ҳамаи платиҳои бозор қариб ай ҳамияй айнами материалҳо медӯзанд. метри 40 сомон буда 1 метрш. и тараф да боша бо чиай замшоям ам хел 30 сомон 35 сомон. ана ин материалҳо бо материалҳои чиай резинкае ки барои сатр истифода мебаранд аз 20 сомон сар мешава. тобистон да як вақт дида будам 15 сомон буд. ҳозир камакак бо қимат шидай. як ҳами метрша мегири мисол 2 сатр меброя. 2 шарфиша агар сатри шарфӣ тайёр кунӣ ҳамқа меброя. хулас беҳад хушрӯ. аз ҳама арзонаш 20 сомон ҳозирашда. баъд ана ин дӯстони азиз костюмворию, костюм бурук анами хеле материалҳо ҳастай. ино аз ҳама арзонаш аз 20-25 сомон сар мешава 1 метрш нархш. касе ҳунар дора метавона бина. ина 30 сомон 35 сомон ҳастай жимпирвориё. бисёр аз жимпирворӣ барои туника кардан, барои мисол кардиганам дӯзӣ, ҳамаи чизе ки мисол духтарако ҳунар дошта бошанд метавонанд ки барои худ ё ин ки барои наздикон ва ё баръакс барои савдо метавонанд аз анамино харидорӣ карда тайёр намоянд. касоне ки мисол рулон мегира, бисёр мегира, рулонҳои ино беҳад калонанд дӯстони азиз. вода бо арзонтар меша. инаи 100 сом гуфт ба фикр метрша. дублёнка дуруш мех дора. метавонед ки ҳамхе чӣ дӯзӣ, палтои хушрӯ дӯзӣ, гулдор будай бо и. ина бинед дохилишда мехай. баъд кожаный ҳастай. кожаниёшон 65 сомон 60 сомон 70 сомон 1 метрш.
анаи паласатиё ҳамаш ғафсакан 30-35 сомон 1 метрш. Барошон калони хушрувай. дар ҷа намхе ангурко ҳаста. И ангурко намедонам усулан буд 2 сол пеш буда. Ина ҳозирам ҳаста. И ангурко аз 25 сум сар меша нархш. Инчунин ҳаста намхел материало. Иям анам рияде ки гуфтестам ҳамуҷадае. Намедонам ин ламираж неву дигар хеле рангам резинкае глош бо зинда баринан. Ино 1 метрш намедонам 45 сомон да ҳамқай. Ина инош бошан ангурко бо глои дигар хел ози бисёри анами бозора вақте мебини киртои тайёра борои ки ози аз Тошкент ҳаст бисёрша дар аз анамин материало мебини. Агар мисол ягон касам хеле имконият дошта боша метавонед ки омада оптом харидорӣ кунед барои фурӯш. Якчанд духтарака корда мегирӣ мисол метавонед киртара тайёр карда оварда дар бозор тақсим кунанд барои фурӯш. Ина материал 40 сомон 1 метрш. Барошон калони хушрӯай. И глоша хостум ишонтим иш бо паджинс буда бинед серша. Ана бо гарошко ҳаста. Ино 30-35 сомон 1 метрш. ҳамино як вақте ки буд намедонам 3-4 сол пеш да тақрибан 10 сомон бисёрш 10 сомон буд 1 метрш. ози камкам бо қиматши солаи сол ози бинед қиматш ози 35-40 сомон шудагай. Инам вилветай. Ма ҳозир рости гап дӯстони азиз аз чанд ҷо видео кардаги ҳастам. Амурияда аз чанд дуконаш видео кардагием. Камкам барои ҳавай дар чанд ҷо вилветора дидам. Ба навор гирифтам ки шумо ҳам тамошо кунед. Ина чӣ хеле ки гуфтам вилвет 1 метрш аз 30 сомон сар мешава то 45 сомона нархи 1 метрш. ин тараф да бо ҳаст анам хел туникаворӣ анами бофташ хушрӯи сахтакай барои туника зур меоя 35-40 сомон 1 метрш. ранги зард дора, сиёҳ дора, тёмнасинӣ дора. исанаш бошад амхе ваян чӣ меган барои костюм барои брук классика духтанда материалоша. ино аз 20-25 сар мешаванда нархошон. нархи 1 метрш. дар ҷо боша дӯстони азиз 25 сом анамхе ваястайбо ино замшӯй на марҳамат. инош дӯстони азиз